Бародарои азиз, қати Самардин 2 литр антифлиса фурӯхтем 100 сомоно. Чӣ харидем? Печинак харидем. Чӣ харидем? Буе навтае чоколопай, чоколопай чӣ меган, авхели конфитак, памфитак харидем. Антифлиса 100 сомон фурӯхтем, а? Ина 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 пакетомона дина, ядню чиз харидем. Ба коромон соат шида. Диди? Кадоме антифлис мехара, бародарои азиз, муроҷиат кунед, бастай. Анамин сториста, анамин стил қатӣ медонӣ чӣ байда мегӯй? Гундушкаки ҷуҷуваки рӯи сангам, саршиёни гиларӯсае, сармешиёни гиларӯсае, шонаи шамшоад биёрене, сармешивони гиларӯсае. Я мошин пури пӯшокай, наботайна ямана пури пӯшокай. Бо не мана мега ки ту форма надорӣ, форма пӯшида наметавонӣ. Просто ку, братан, ма эстетикаи форма пӯшӣ надорам. Ма мерам Кулоб. Пӯшоку пар. Одежда. Ма мерам ошино Кулоб. Несте Кулоб рав. Ма оз ягон гап намегум, ҳамин Сино мара як худохона овардай. Ози ма ку мечишам, айнаму пединисту тонамҷара таъриф, таъриф, таъриф. Оз ма мечишам, мардак гори на соҳиби худохона рӯ парумай. Маъқулм шид, кайф кам ку, ма рекламат мекунам. Мардак горине ки. Мебинед. Бародаромо, ҳамин ҳози дай момент аксия кардагем, печка, консанер. Чи? Э, ҳоҷи Шаҳриёр, э, ҳоҷи Шаҳриёр, дар ному ҷону мака. Зинда бош, ака. На. Чашкаи пуло дар ленда. Мо ака дар Тирмус аксия кардагем. Салом алейкум, бародарои азиз. Ҳамин ман видео мекунам, меҳнат мекунам ку шумо лайк бимонен, комментария бинависен. Ҳай, лайк бимонен, ҳамин лайк мондан маҷбурӣ ай.